Акай Сади, салом алейкум. Алейкум ассалом. Хуб, ака? Саломат. Як савол, ман аз спринтеро бисёр мешинам. Хай. Сдачи ма наметиҳанд. Чӣ хел калима ба англисӣ? Сдачи ба англисӣ ҷура худаш change мешавад. Change, аҳа. Change метавонӣ гуфта, ки "Give me my change". Give me, яъне ти мана, Give me. my change. 50 дирам чӣ хел кунем? Give me my 50 dirhams. Тамом, тамом. Акай Сади, мо шуморо вақте акай Сади мегӯем, наметарсед, ки аз қафа ягон саволи дигарам меяд? Мо аллакай, ростӣ, одат кардагием ҳамин масъалада. Кадоме ки, мисол, мебинам, мегӯям, ки акай Сади, я савол ё салом кардани, ё ки ягон чиз пурсидани, уже мо одат шидагия да ҳамин чиз. Мувофиқи он чизе, ки шумо гуфтаед дар як интервю, яъне модар сабаб шуданд, ки шумо забони англисӣ биомӯзед. Ва кор то ҷое расидагӣ буд, ки шумо англисӣ иловагӣ мехондед, аз мактаби дар мактаби дигар хондед, лекин чаро муаллими забони англисӣ аввал неву аввал журналист шудан хостед ва мутаассифона муваффақ нашудед? Чӣ ба журналист? Масъалаи журналиста, рости, як ама доштем. Ама доим мегуфт, ки ту чиз дорӣ, зеби телевизион дорӣ ва ту журналист мешаванда, ту журналист ша, ту журналисти муваффақ мешавӣ. Барои ҳамин кадоме ки мепурсид, чӣ мешавӣ, чӣ мешавӣ, чӣ мешавӣ, ман фақат мегуфтам журналист. Дигар, рости, ягон фикри дигарам набуд. Кай ки мепурсам, мегуфтам, ки журналист мешавам, телевизор ба гап мезанам. Як кӯдакҳо чӣ қадр одамо журналиста фақат дар телевизор. Ахбора гап мезанад, журналист. Ҳамон журналист, дигар мо намедонистем. Бо вуҷуди оне ки ҳамин меҳри журналистӣ буд, шумо соли якум муваффақ нашудед, омадед деҳқонбозор. Чӣ савдо кардед? Деҳқонбозорда ҳамон бодринг, помидору, ҳамон сабзавоте, ки, бигем, фасл хат мефурӯшанд, айни баҳорда, ҳамон чизаро меовардем, савдо мекардем. Қирған дар Душанбе Гипроземда савдо мекардем бо Бизнес чӣ хел буд ҳамон вақт, бизнес? Бизнес, ростӣ, хай, мо ки навкор будем, чӣ хел бигӯм, хуб буд, но қадар пули кор накардем, ки бихарем, хона бихарем. Аммо, бигем, масрафҳои худмона маҳкам мекардем. Яъне аз бекорӣ, бигем? О, аз бекорӣ, бо мақсаде, ки мо бизнеса чӣ хел сар кардем: Душанбеда имтиҳонҳо буд, ҳар рӯз омадан рафтанда. Мо гуфтем, ки хай, як коре кунем, ки ҳамон пули худмон боброяд. Як ҷурам савдо мекард, қатъи ҳамон пӯшидем, мерафтем, меомадем. Баъде ки нагзаштем, гуфтем, хай, ҳамин корда ҳастем, би ҳаминро давом додан мегирем ва то соли дигар, то экзаменҳоро ҳамин корро давом дода рафтан. Ана, баъд чӣ гап шуд, ки журналистӣ баъди бодрингфурӯшӣ як тараф монда, педагогӣ сар шуд? Педагогӣ, ростӣ, ҳисобе ки англисӣ камтар пеши иловагӣ хондам, камтар медонистам, квота эълон шуд дар Донишгоҳи давлатии Кӯлоб. Ҳамонҷо рафтем, квота, экзамен гирифтан, чиз карда, гуфтам, ки хайр, медонам. Ва баъд дохил шудем ИНЯС ҳамчун муаллими забони англисӣ, ихтисоси муаллим. Ва ҳамҷо, бигем, иваз шуд, ҳисобе ки дар журналистӣ, ҳисобе ки пулмо нарасид, чен договор қиматтар буд, дигар чизода. Ва англисиро ки медонистам, гуфтам, ки хай, чизе ки медонам, ҳозираш дар ҳаминро мехонам ва дар оянда баъд мумкин ки бо иваз кунем. Масъалаи муҳоҷират: як сол шумо хондед ва рафтед муҳоҷират. Ин он қадар хотираи хубам нест, ба фикрам, лекин аз шириниву талхии хориҷ бигӯед, аз муҳоҷирӣ, ки яъне барои, масалан, онҳое, ки шуморо фақат хандон дидагианд, яъне бидонанд, ки кадом пайраҳа шумо тай кардагед ва баъзан мушкилот тан натиҳанда бидаванд пеш. Масъалаи муҳоҷират, ма, бигем, ҳисоби муҳоҷират рафтам, Россия рафтам, ки қарздор будем ва шароити оилаам қадар хуб набуд. Ҳамсоямон, бачаҳои ҷурам ва ё мерафтанд, меомаданд доим. Ам як бегаҳ хел суҳбат кардем. Ма пурсидам, ки Россия намерем, мара намебарем? Гуфтанд, ки мебарем, как раз ҳозир чиз рафтае, одам дар кор, коргар дар кор. Ҳамин хел, бигем, ба як тарзи шӯхӣ ки гуфтанд, ки мебарем, мо ҳам мақсад рафпулитан метем, ҷои кор ҳама условия хубай, шароит нағзай. И ҳамин хел рафтем. Ва баъд ки рафтем, ма хиёл мекардам, ки хай, ман русиро медонам, мерам Россияда, азоб намекашам, зур мешавад. Гуфти чиё, ки хай, баргои дарахт мечинемиш, меём. Рафтем, як фирмаи туркӣ буд. Туркҳо тамоман русӣ гап намезананд, мо туркиро тамоман намедонем. Ман турк одама якум бор дар ҳамон ҷай фақат дар телевизор. Баъд вақте ки рафтем, хай, қатъи муносибат карда намешавад, русиро намедонам, ман туркиро намедонам. Ҳам хел, бигем, стресс ай рӯзи ҳаму. Якуми корӣ сар шид. Туркиро намедонем, фикр мекарданд, ки ҳама бояд туркиро бидонада. Ҳама хел намедонам, забоншона сахт ва дӯст медорам, ки хиёл мекарданд, ки бояд ҳама туркиро бидонанд. Ҳама турк бошанд. Ва вағас мекарданд, масалан, дашном мекарданд баъзан вақт, ки шумо намедонед туркиро. Хел ва ман ҳисоби ки ҳами, бигӯем, забономӯзӣ дар камтар таҷриба доштам, дар 3 моҳ забоншона ёд гирифтам. 3 моҳ роҳ нашид, уже қадшон хушрӯ. Дигар шуморо ҳақорат нест. Ҳақорат намекардем, не ки ба ҳазор хушрӯ қадшон гап мезанем, масъалаҳои корӣ да, луғатҳои кори, дигар чизро хушрӯ қадшон гап мезадем. Не ки осон нест. Хайр, Россия, Россияда қувват дар кор, сабр дар кор. 4 сол будед унҷа? 4 сол. 4 сол қати турко? 4 сол не, ҳамаш қати турко не, мумкин ягон 2 сол қати турко будем, 2 сол дигар бо худмон кор кардем. Мушкилиҳо ҳастанд? Бемушкилӣ намешавад Россия. Россия мушкили якумаш ҳаме ки хунукай. Мо одат кардагӣ нестем хеле хунукида. Бачаҳои юшки мисол мераванд. Мо ба ёдум аст, якум шаве ки кор да биромада будем, мо ночной смена бироварда будан, ҳисоби ки ҳуҷҷатҳомон ол тайёр нашуда буд. Гуфтанд, ки хай, шабона кор кардан гирем. Рафтем, 33 градус хунук, 33 градус. Мо дар иҷа 3-4 градус хунук мешавад, сразу вех печкада мешинем. 33 градус хунук буд, беҳад хунук. Ами хел, бигем, нафас мекашид, ин брутот ях мекунад, ин чиз мебанда, ях мешид. И масъалаи хунукиш як масъала, ки гуфтем, забонро намедонам. Мисол, мадам ҳамаи гапе ки бачаҳое ки мераванд, русияро намедонам, мадам ҳамешид ман русияро медонистам, не ки ман рафтам фирмаи туркӣ, забонро намедонам, бо ҳаме гап зада намешавад, ҳаққа талаб карда наметавонӣ, фаҳмода наметавонӣ, ки ман чӣ мехоҳам. Ин буд проблема. Ва баъде ки, бигем, ай фирма биромадем, худмон шабаш, мегем, квартира снимать кардем, ба бо ин проблема шид, бо милисаву бо ҳуҷҷатам. Хулоса, проблема ҳаст. Мушкилиҳои хонавода чӣ хестанд? Мушкилоти худо шумора тен чиз соз шид, ҳал шид. Қарзам додем, ремонтам кардем. Мушкилоти и тараф ҳал шид. Хай, мушкилоти ҳуҷҷатдагӣ, агар 100 сол ки беси, мушкилотам ҳастанд. Шумо омадед, аз динкурсӣ сар кардед таҳсила. Ман ба фикре бидед, ки хай, мехонам, бо мерам ё ин ки аки тамом, ҳуҷҷат дигар нест? Ман рости вақте ки 4 сол истодам, бигем, камтар кормонам нақс шид, ҳисоби ки ҳамун чиртиё, уже дигар чизоро ёд гирифтем, корро ёд гирифтем. Ман фикр накардам, ки меом, дигар давом метам. Хай, як меом, 4 сол шид, меом, як камтар дам мегирам, бо мегардам, мерам, барои ки кори худмон нақс бад, худмон кор мегирифтем, ман бригадир будам уже. Хай, ҳамин хел рафтан омадан мегирем. Ва вақте ки омадам, очам уже дигар намон рафтан Мести. Неҷура хел мести. Як моҳ ворид истодем, ба гуфтем, ки хай, донишгоҳ мақсад восстановить, тамом хондам, мегӯям, дига чӣ кор мекунед? Баъд рафтем, восстановить кем, бо донишгоҳро қабидем. Тақдири туркӣ чӣ шид? Кадом туркӣ? Забони туркӣ. Туркӣ. Гӯям, ҳамун 2 сол ё 2.5 соле ки қатишон будам, ба ҳазор хушрӯ гап мезадам. Бозиам кам кам баъзе чизо ба ёд меояд, ки як 5 сол шид такрор накардагим ва уже фаромӯш мешавад. Англисӣ чӣ хел инкишоф ёфта шумо, яъне дар донишгоҳ фақат? Англисӣ ҳам донишгоҳ, ҳам иловагӣ, ҳам, гӯем, бо худмон самоучка мегӯем, манам варианти самоучкае, ки мисол худмон мехондум, бисёр кино қатӣ, байт қатӣ, ҳамин чизо қатӣ, бигем, англисиро пеш бурдем. Англисӣ дар Инстаграм мегзарем. Устод ва шогирд дар Инстаграм, яъне аз муносибате ки хеле воқеӣ доранд, яъне дар ҳаёт доранд, чӣ фарқ дорад? Яъне устод метавонад дар Инстаграм шогирда танбеҳ бидад? Дар Инстаграм танбеҳ, рости, намешавад, барое ки мо кӯшиш мекунем, ки айн варианти танбеҳ буброем, барое ки танбеҳи камтар як замони пешинай. Барои ҳамун Инстаграм дар мо мо фақат саволо ҷавоб мекунем. Хай, баъзе ҳолатҳо да як хел чиз мекунем, тамом. Так танбеҳ дар Инстаграм нест, дар ҳаёти ҳақиқӣ ҳаст. Дар дарсҳои онлайнӣ чӣ? Дар дарсҳои онлайниам мешавад баъзан вақт, лекин танбеҳи не ки мақсад бача малол шавад. Мо мегӯем, ки мақсад ҳамиҷода шумо хато кардесем, агар ҳамира ки накунем, мумкин мо қати шумо давом дода натонем, барое ки мо гап мезанем. Мисол, агар тайёр накунем, накунам, меҳнати мо меравад. Мешавад ҳолатҳое, ки дигар қати бачаҳо кор намекунем. Мегӯем, ки хай, ҷура накардӣ, мо қати шумо дигар кор намекунем, мо дигар тараф қати, дигар одам қати кор мекунем. Дар ҳамин Инстаграм худ ба худ гап задан ё ки ба саволи худ худ одам худ ҷавоб додан, ина аввал ки сар кард, шумо ё акай Беҳрӯз? Ман наметавонам. Ира пеш не ма сар кардам, не Беҳрӯз. Ин пеш варианти хориҷиёда буд. Мо ҳисоби ки англисиро бигӯем, мо американсо, англисо мо хас мехонам, ҳамон вариантҳо ки буд, бигӯем, ман кардам. Ман ёд надорам, рости, ки карда буд. Беҳрӯзам кардиса, манам кардиса будам. Не ки аксарият мегӯянд, ки ту сар кардӣ, акай Саиди, шумо сар кардем, баъд дигарро пайдо шуданд. Леки ман бигӯям, ҳеҷ чиза дар номи худам нависани нестам, барое ки пеши мо мисол дилхоҳ муаллимои русам, муаллимои англисам чиза ҳастанд. Муаллими забони англисӣ дар Инстаграм ниҳоят бисёр шудааст. Ҳозир ҳама номша мемонад, я энги дигар мемонад, тамомаи муаллими забони англисӣ аст. Ҳамин зиёд шидани муаллим чӣ хубию чӣ бадӣ дорад? Хубиш ман бадиша надидесам, ҳозирашта бадиша надидесам. Хубиш ҳамин ки мардум, бигем, камтар аз анаму контенти бемаъниву фақат хандаву дигар чиз камтар мебирад, барое ки ози агар 100% Инстаграми ами тоҷикиро гирем, як сол пеш 98% фақат анаму хандаву приколу, ягон пранк, ягон чиз буд. Ози хотя мо мумкин ягон 5 фоизи ҳамора гирифта бошем. Ҳамин муаллимои англисие ки мисол мо да 100 000 просмотр аст, 200 000 просмотр аст, обуначиам ҳаст. Мақсад, ин нишонаи ҳамое ки камтар мардум уже Инстаграма ҳамчун як сайти омӯзишӣ дидистанд, на только, бигем, сайти барои ҳаҷм, барои фароғатӣ, омӯзишиам уже дидистанд. Ҳолате буд, ки гуфта бошед: хай, ман Инстаграм мерам? Ҳозирашта не. То имрӯза нашуда? То имрӯза нашудааст. Дар як интервю ман дидам, ки кам кам дар суханотон аз шакли омӯзиши забони англисӣ дар макотиби миёнаи мо норозигӣ доред, агар ман дуруст фаҳмида бошам. Яъне чӣ намерасад? Чӣ хел бояд бошад шакли омӯзиш дар мактаб? Дар мактаб не, дар умум мо ҳамаи, мегӯям, ба фикри ман, ҳамаи англисиро камтар нодуруст сар мекунем омӯхтанша. Барои дилхоҳ ҷое ки меравӣ, мисол, на танҳо мактаб, ин марказҳое ки коршон фақат ҳамин забон омӯхтондана, ҳамин ҷа меравӣ, як ҳафта бача як ассалому алайка ёд мегирад, баъд авай дар ода чизш мегзарам, грамматика. Грамматика иҷа мо ба инобат намегирем, ки мо грамматикаи тоҷикиро моли соз намедонем. Мисол, дар забони англисӣ як якбора adverb, зарф, дигар дигар чизаро мегзаранд. Зарфа бачаҳо омада менависанд, ака, мегӯям, ин зарф чие худаш? Мо дар мисол гуфтаистанд, ки adverb мегзаранд, мегӯянд, ки ҳамин зарф мешавад ба тоҷикӣ, не ки ҳамин зарф худаш чие. Мисол, мо ҳаминро намедонем. Як якбора грамматика гирифтан камтар, фикри ман, ки хато мешавад. Мо бояд калимадонимонро бахувваттар кунем, дигар чизонро бахувваттар кунем, баъд грамматика гузарем. Дар мактаби миёна фикри дарс додан нест? Ман пеш дарс медодам дар мактаби миёна. Вақте ки дар клуб кор мекардам, литсейда дарс медодам. Як сол дарс додам. Хай, ба ҳисоби ки, бигем, бо камтар коромон дигартар шид, ташкилотҳои хориҷида ки гузаштем, баъд дарси иҷара бас кардем. Чӣ бадӣ дорад дар мактаби миёна ҳозир шумо агар дарс бидиҳед? Баъдиш, ягона баъдие ки ман ҳамчун муаллими англисӣ мебинам, дар мактаб ҳама шавқи англисӣ надорад. Ҳаста бачаҳое ки мегӯянд, ки э, муаллимо, дар англисӣ дар кор нест. Ва вақте ки муаллим 100% тайёр мешавад, меяд синф, фарз кардем, 20 нафар дар синфа, 10-ш мегӯяд, ки мо дар англисӣ дар кор нест. И камтар уже муаллим да, бигӯем, як зарба мешавад. Шаби рӯз меҳнат кардӣ, мавода тайёр кардӣ, омадӣ, аву бача, мақсад, хай, ой, ушам мумкин намедонам, мумкин ки оли ба қадри англисӣ нарасида, намефаҳманд, ки англисӣ чӣ дараҷа дорад. Мегӯяд, ки мода дар кор нест. Вақте ки мепурсиш, мегӯяд: муаллима гуфта буд, ки мода, мақсад, англисӣ дар кор нест, барои ҳамин ман дарси хата тайёр намекунам. Ман геометрия мехонам. Ман геометрия мехонам, ман намедонам, химия мехонам, ман пага юрист мешавам, ман бояд ҳуқуқа сахт бихонам. Ихе, бигӯем, приоритет намемонанд англисида. Ва аудитория ҳаст, ки баъзеш ҳавас дорад, баъзеш ҳавас надорад. Камтар муаллим мушкил. Яъне ҳамин метавонем мушкили муаллимои забони англисӣ дар мактаби миёна бигӯем, ҳамин хел? Ай назари ман, 100% ҳамин мушкилӣ шида метавонад, ки муаллимо 100%-а дигар меҳнат намекунанд, барои ки медонанд, ки о, ҳамин ҷа 20 нафар аст, намедонам, 11 нафараш англисӣ хондани нест, нӯҳ нафар қатъӣ ва камтар бо курс сар мешавад. Талаба дар мактаби миёна ё дар донишҷӯ дар донишгоҳ ё ин ки умуман як ҷавон дар маркази омӯзишӣ метавонад бо устод дӯст бошанд? Албатта. Дӯстӣ, муносибати Яъне дистанцияра пачақ намекунад? Дистанция ака, и вобаста ба муаллим, ай муаллим вобаста ва баъд ай одоби ҳамун талаба, ки ҳамун талаба дӯстира қатъи муаллим чӣ мефаҳмад. Дӯстие ки баъд чӣ хеле ки анекдот додааст, ай муаллим яка шинос будӣ, ин хеле дӯстӣ бошад, не, вай бояд определённый як дистанция боша. Вақте ки, мисол, ман дарс медодам, ман қатъи бачаҳо ман озодтар будам, ман қатъишон шӯхӣ мекардам, ҳамин хеле кӯчакӣ гап мезанам, биё, бира, хеле чӣ хеле ки дар Инстаграм мегӯям, ҳамин хеле қатъишон гап мезадам. Ва чизе ки намефаҳмиданд, мисол, бо отдельно, мисол, мефаҳмондамшон, ё ки як касе як чизе намефаҳмид, ҳамаро хаб медарондам, мисол, ҳамаро ҳамин чиза мефаҳмондам, ки ҳози ҳамин намефаҳмад, значит, дигарошон мумкин нафаҳманд. Як якбора ҳама намефаҳмондам. Аммо да то ҳозир ёд надорам маро муаллим гуфта бошам. Дар мактабам акай Саъдӣ мегуфтам, дар дарсое ки иловагӣ ки дорум ҳуҷамо Инстаграмда ҳама акай Саъдӣ, барое ки ман камтар хеле муносибати наздиктар дорам назар ба дигар муаллима талабо қатъи. Ҳамон ваё набуданд талабое, ки, масалан, мегзаронанд камтар? Ваё ҳастанд. Хай, таҳқиқ муаллим мегӯям, ки муаллим бояд актёр боша. Баъзе ҷода баъд гуфти ҳаму хеле варианти лаҳҷагӣ серьёзиёнро включать мекунӣ ва қашон камтар серьёз нагап мезанӣ, ваё мефаҳманд, ки хай, о, значит, ҳамиҷа ҳамун хатимо то ҳамиҷа рафтаи, дальше рафтан дар кор нест. Одатан дар Инстаграм ба шумо фақат дар бораи забони англисӣ менависанд. Обуначиҳое ҳастанд, ки берун аз забони англисӣ аз шумо ягон чӣ бипурсанд? Мо дар берун аз забони англисӣ фақат ака, чӣ хел Америка барем. Ман ҳамин савол 20 бор рафта омадагӣ. Ман ҳамин савол уже ба филм ки мехоҳад чиз дорам да, уже нафрат пайдо кардисам, барое ки оё аксарият фикр мекунанд, ки ман англисиро медонам, фарз кардем, ма уже бояд 100% чӣ хел Америка рафтанам медонам, чанд бор рафта бошам, каша бидонам. Ҳамин дуюм саволе ҳама да бисёр мада мепурсанд: ами ака, чӣ хел Америка будам, чикор кунем, Америка будем? Ҷавоби шумо чӣ мешавад? Ҷавоби ма ки намедонам, барое ки, мисол, ман худам рафтагӣ, ма конференсия рафта будам ҳамчун муаллим. Не ки аё мегӯям, ки ака, ма ами англисиро бояд ёд бигирам, Америка барам, чӣ хел бирем, ами виза якҷо бигирем, чӣ кор кунам? Виза, мисол, ба худаш сафорат дорад, ба худаш консул дорад, программаҳо муайян дорад. Ёро мо намедонем, мо ба англисиро медонем. Баъд як рӯз беҳад ҳамин савола бисёр пурсидам, баъд як сторис кардам, гуфтам: «Мебахшед, ман Трамп нестам, охи шуморо ҳамата бигӯм, ки чӣ хел бием». Масалан, як мегӯям, қоидаи муайян дорад рафтан омадан ва инам ҳар касо президент дар кор нестам, ҳастанд одамое, ки аморо бояд пурсидам. Бо муаллимои забони англисӣ дар мактаб ё дар донишгоҳ умуман муносибати шумо чӣ хел аст ва умуман ягон бор доир ба мавқеъгириҳо, маош, даромад, шогирдон шумо суҳбатҳо доштед? Яъне ва ё чӣ мегӯянд, шумо чӣ мегӯед? Қатъи муаллимои мактаб? Ё ки донишгоҳ, фарқ надорад. Қатъи муаллимои мактаб ҳаст, ҳастам. Вақте ки клубда кор мекардам, литсейда ҳастанд, ки, мисол, ва ё ай соат маош мегиранд, чанд соат дорем, ма чанд соат дорем, мақсад суҳбат мекардем. А варианте ки бигӯям, Инстаграм муаллим будан ва мактаб муаллим будан, не, ҳозирашта нашидагие, ки шумо чанд қадар маош мегиред, чиз мегиред. Яъне иё нестанд? Не. Муаллимӣ дар Инстаграм охир кори осон нест, барое ки бояд, масалан, якташ як чиза мепурсад, дуюмгиш намедонам бо ай кадом уровень дига мепурсад. Ҳамин кора чӣ хел, яъне айудаш баромадан дар кор, яъне тонистан дар кор да? Иҷа бисёртар, бигӯям, вақтон мерава шумода фикр карданда. Чӣ хеле ки гуфтем, як аз як савол метаи уровни beginner, як аз як савол метаи уровни, бигӯям, upper intermediate, ай уровни, ай зинаи якуми англисӣ, ай зинаи панҷуми англисӣ. Ва и вақте ки, мисол, 6 моҳ, як сол Инстаграмда кор мекунӣ, як аудитория муайян ҷамъ мешавад. Уже баъд мефаҳмӣ, ки аудитория ман чиро медонад, чиро намедонад, ай ҳамун саволҳошон, ай комментариҳошон, ай дигар чизо. Баъд вобаста ба ҳамун донише, ки, мисол, талабода ҳаст, ҳамон хати мо бисёртар контент тайёр мекунем. Саволҳое мешаванд, ки барои ҷавоб ёфтанашон бояд шумо камтар фикр кунед, ки ягон ҷоро варақ бизанед? Аю 100%. Яъне ӯ нафар ба чанд қа бояд интизор шавад ё ки чиш мегиред умуман? Саволое ки, мисол, ма ҳама хел бигем, принципиально ҳамаи смсое, ки мада менависам, ҳамаи ҳамода ҷавоб метам, ҳамаи комментариёдам ҷавоб метам. Ва мешавад саволе, ки ҳо, ман намедонам. Аксарият мана мега: «Ака, фалони чиз чӣ мешавад?» И бениҳоят осоне. Мисол, агар ҳамо словарь дошта бошем, просто словарда мебиниш. Ё ки мега, ки ҳами Мисол, замонҳоро мепурсанд, дар кадом ҳолат ҳамин истифода мешавад. Хеле чизе ки медонем, мегӯем шон, чизе ки намедонем, мегӯем, ки дертар ҷавоб метавам ё ки мақсад ҳамо чизша дидем, саволша. Ягон чиз нависта мекунам, ҷавобшо меомад, баъд ҷавобшо метавам. Хоб, Инстаграм мара назар ба дарс доданам бисёртар хидма омӯзондагие. Саволҳои бачаҳо ман беҳад бисёр омӯхтагиам. Ин кори бепул аст? Кор бепул аст, 100%. Ҳамин кори бепула кардан ва ӯ нафарда писанд омадан, ҳа, кори мара буд карда акаи Саъдӣ, ба акаи Саъдӣ чӣ медиҳад? Акаи Пул Садида, акаи Садида чиз мета. Акаи Садида уже як номи акаи Садира дод. Як сол ма уже чанд хел, 3 сол зиёд шуд, 2019 кор кардастам. Уже бигем, як кас, ним кас мешиносаму ва баъд пешниҳоди корӣ беҳад бисёр шуд: биҷада кор ка, қайси мо кор ка. Моро марказҳоям файрод кардан, моро донишгоҳам файрод кардан, моро дар хориҷаам кор файрод кардан, онлайн кор файрод кардан. Масалан, ма бигем, озод коромӯз ёфта метавонам, дилхоҳ ҷо агар бигӯм, кор намегирам. Шогирдам, шогирдое ки ака медам, мисол, як пули муайянат метиҳем, пули калон моро дарс диҳем. Ман видеое ки мисол мекунам, 100 кас агар ҳамин калимаро омӯхт, аз байни 100 кас мада як шогирд пайдо мешавад, ки ман метавонам онлайн дарсш кунам пулакӣ ва пули нақд кор кунам, мақсад. Ҳозир ин шумораи шогирдон муайян аст, ки чанд та? Ҳозирашда ягон шогирд надорам. Дарсам десам, ҳисобе ки вақтам намерасад. Мо ҳозир бисёртар, бигем, фокус кардесем дар онлайн курс ташкил кардан. Онлайн мекунем ва баъд амо давоми онлайн курса ҳамроҳ бачаҳо қаси кор мекунем. Не ки худи ҳамин рӯз ози шогирд нест. Ягонта нест? Дар Google Meet, ба фикрам, дарс метиҳанд муаллимои забони англисӣ. Дар шумо даваи шумо нестед? Мо дорем чанд вариант. Мисол, шогирди, мегӯем, постоянно доимӣ надорам. Ҳозир мо ҳар ҳафта рӯзои бозор, мисол, speaking club дорем, speaking club и гавза, ки ҳамуда бачаҳо як миқдори муайяни пул метиҳанд. Мо як соат, 2 соат қачун гап мезанем, фақат таҷриба мекунем ва баъд аз гап заданашон баъд бо feedback менависем, ки хай, фалони, фалони, худат ҳамин чи хато дорӣ, худат ҳамин чи хато дорӣ. И бигем, яро роҳи дигар, ки мисол гуфтам, ку онлайн курс ташкил кардесем, мо онлайн курсам мефурӯшем, мисол, даромадмон ҳама мешавад. Англисӣ 24 чӣ ҳол дора ҳозир? Англисӣ 24 як курси ташкил кардем қати Беҳрӯз. Бисёртар ҷа меҳнати Беҳрӯзе. Қати Беҳрӯз ташкил кардем як 24 дарси асосии забони англисӣ, як таҷрибаи Беҳрӯз, як таҷрибаи ма. Мавзӯе ки ҳар як касе ки англисиро сар мекунад, ҳамин мавзӯъро бояд бидонад. Дар дилхоҳ марказам раванд, ҳаминро дарсшон метаҳанд, донишгоҳу мактаб, ҳамин чизо. Ҳаминро чиз кардем, наваку фурӯша сар кардем. Ҳозир бачаҳо харид кардаистанд ва ай моҳи январ дарсҳо хучун баъд сар мешаванд. Дар ҳамон сторисҳо ман наворҳои тарғиботӣ чаро реклама ҳаст, нархш нест? Нархш ҳаст, нархш ҳаст. Мо дар ҳамун сторизҳо мо нархшам гуфтем, скидкашам гуфтем, ки чанд қадар скидка. Барои ки аст скидка ва нарх шумо чанд сум аст? Нархи курс 4 моҳа мешавад. Ҳисоби ки маво Беҳрӯз худмон успеть намекунем, намерасем ҳамаи бачаҳо дарс додан. Мо муаллим, мо дигар муаллиморо корда гирифтагием. 4 моҳа курс 1250 сомон мешавад ва 100 нафари аввалда мо 20% скидка додем, 1000 сомон мешавад. Касе ки аввал нависад? Ин маъниш ҳамин хел ки, яъне ва ё 24 дарса шумо равон мекунед ва ё мехонам, чун чизе нафаҳмида шуморо мепурсам, ҳамин хел? Муаллимо ҳастанд, муаллимо қадшон кор мекунанд. Мо соатҳои муайян? Шон мекунем, 24 соатанд. Кае ки навис, мисол, муаллимда, муаллим мебинад, чиз мекунад. Муаллимо фақат ам коршон ҳамун талабҳое менависашон, муаллимо ҷавобшон метаҳанд, ягон чизе нафаҳмидан мефаҳмонандшон. Ва баъд мо қати Беҳрӯз худмон, мисол, бо як ҳафтада як бор видео звонок дорем, қадшон меброем, гап мезанем, мефаҳмонем. Фарқ надорад ва киҷо ҳастанд? Фарқ надорад як ҷо ҳастанд, фақат ки мо агар вақтҳошон мувофиқ бияд, мо пешакӣ мегӯем, ки мо фалон соат ба вақти Тоҷикистон. Вале ки таҷрибаҳои пешина, бачаҳое ки онлайн мехонанд, аксарият дар хориҷа ҳастанд. Англияда бачаҳое ки ҳозир кор кардастанд ё ки Россияда бачаҳое ки кор кардастанд мешаванд. Аммо бисёртар мехоҳам, барое ки уда уже чун фаҳмиданд қадри англисиро. Аммо бачаҳое ки дар мактаб мегуфтанд, англисӣ дар кор нест, ҳозир дар англисӣ дар кор буда. Ҳозир шумо на дар мактаб дарс медиҳед, на дар донишгоҳ. Иди муаллимона чӣ хел ҷашн мегиред? Масалан, дар онҷа ҳаст як чиз, масалан, рӯзи хомӯшӣ аст, рӯзи худидоракунӣ аст, муаллимо гул метиҳанд, шоколад метиҳанд, пул метиҳанд. Чӣ мешавад, акай Саид? Иди муаллимо, ростӣ, ами ягон кас дар Инстаграм менависа, ки ака, имрӯз рӯзи иди муаллимоай, табрик мекунем, ҷашн намегирем ида. Масалан, бо круге ки муаллимои забони англисӣ ҳастанд, масалан, шумо чанд кас ҳастед ку? Ка Беҳрӯз аст, Ҷесинг аст, бо бачаҳо ҳастанд, қатъиверо не? Не, қатъивером ҷашн гирифтагӣ нест. Хеле суоли нав нест. Дар курси ҳамин забони англисӣ 24 бепул мешавад, ягон роҳш ҳаст? Бепул иҷада не. Ягон намуд ҳаст, ки барои определённый одамо бояд ҳамин бепул бошад? Не, ҳозирашта дар иҷа надорем, барое ки гуфтем, ки мо бисёртар дигар муаллимо кор мекунам ва иҷада меҳнати бисёр рафтагия. Барои мо дигар муаллимо дар мисол маош дар дигар English 24 бесплатно нест, бисум нест. Лекин дигар видеое ки мо мекунем, 300-та мавод ма дорам, 300-та дига Беҳрӯз дорам, бесплатно, бисум. Ҳамун тартиби муайян надорам, лекин фаҳмида мешавад, ки ягон чи меомӯзонанд бачаҳо. Мо да беҳад бисёр менависем, ки ака, мо яхтон як галачи ёд гирифтем, бисёр чизаро ёд гирифтем. Мисол, контенте ки мо мекунем чӣ хел аст? Агар Беҳрӯз аҳамият дода бошем, фақат чизое ки ҳар рӯз истифода мебарем: магарам, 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 ай хел кунам, магарам, ай хел кунам. Мисол, ҳамин калимое ки ҳаррӯза мо истифода мебарем, ҷумлое ки ҳаррӯза мо истифода мебарем, ҳамонро ёд медиҳем. Марам ҳамин хел, мисол, калимое ки ҳар рӯз дар кор мешаванд, дигар чизо мешаванд, ҳамон чизое ки, мисол, мо ҳаррӯза худмон мебинем, таҷриба мекунем, ҳамаёро ёд медиҳем бачаҳода. Ва чунам мегӯянд, ки мо беҳад чизо бисёр ёд гирифтагием аз шумо. Варианти нағз ҳами вариант. Комменти бад мешавад? Комменти бад, ака, дар интернет ҳатман беҳуда мешавад. Масалан, ягон мазмунан чӣ мешавад? Мазмунан баъзеҳо менависанд. Ман ёд дорам чизда, забони англисӣ, хеле медонем, забони англисӣ ягон калимаш як маънои муайян надорад. Як калима метавонад се маъно дошта бошад, чор маъно дошта бошад. Ва як рӯз як кас ҳамин хел 10-та видеода пай дар ҳам комментария навистай: «Эй, русиё, и хеле намешавад, ин эҷа ту дурӯғ гуфтӣ, не калимаи гуфтагӣ ти не хеле мешавад». Ой, аяму бигем, ҷавобое ки худаш навистай, ай ҳамо маълума, ки сатҳи англисӣ вай чи, сатҳи англисӣ вай нав якум зина да. Калимое ки, мисол, мо гуфтем, вай сеюм зина, чорум зина забони англисида. Мураккабтаранд. О, мураккабтаранд. Ҳамин калимаи китоб худаш китоб китоб мешавад ва боз бронь кардан мешавад. Мисол, ягон кас онлайн занг мезани гостиница, мегӯ, ки ма дар як ҷо монем, ма як ҳафта пас омаданем, ҳамонҷо шумо дамес, ҳамиам book мешавад. Ҳамун дарса мо ба монанди ҳамаи калимаҳоро гуфтагием, маънои дуюмша, маънои сеюмша. Ҳамон исае ки русиёи мақсад бронь кардан намешавад, бу китоб мешавад, ам қадар чиза намедонӣ, худам алим гирифта. Ин хеле комментҳо мешаванд, мақсад. Аз ҳамон мобайни 300 видео кадомаш ба шумо ҳамада маъқултаре? Ростӣ, як гала маъқул. Мо пост намекунем чизе ки худмонда маъқул нест. Агар бигӯем ҳамаша маъқул аст, хато намекунем, барое ки як рӯз хати Беҳрӯза ҷисем ам хештагӣ, баъд ман саҳифаи худмон фиргаштам, фиргаштам, ҳар як видеома тамошо, гуфтам, худман дӯсти медорам, ки видеом беҳад маъқул аст. Асад видеое ки пост мекунем, агар худмонда маъқул намешавад, постш намекунем. Сценарист ҳаст ё ки ҳамаша худтон мекунед? Ҳамаша худмон мекунем. Баъзан вақт, вақте ки, мисол, ҳамакаса мешинем, Беҳрӯз қати, ҷисем қати, бо баъзан фикру, мисол, во метана, иҷа халқ, иҷа халқ. Видеои якҷоя ҳаст, бале. Видео якҷоя дам, фикрро якҷоя мешавад. Ёки бисёртар Беҳрӯз, мисол, менависам, меяк як фикри зуд дорам, як дарси ништяк мешавад, бин, ҳамира снимать мекунем. Баъд як бор мегӯям, мисол, мегӯи, хай, иҷаша ягон чи илова мекунем. В основном, мегӯем, фикр Беҳрӯзе, мо олиим тахмини ягон чи илова мекунем, мисол. Мешавад видео? Видеое ки, мисол, худмон мекунем, сценаристам худмонем. Мисол, омадам, чанд видео ма сценарист Беҳрӯз буд. А Беҳрӯз да, мисол, мо ягон чи гуфтагем, ки ини хел кард. Муносибати гарми хубе ҳама вақт? О, мо дар 100%. Се тавсия шумо дар кор: як тавсиятон барои забономӯзон, чӣ хеле ки шумо мегӯед, як тавсиятон барои волидон, волидони забономӯзон, ва як тавсиятон умуман барои ҷавонон. Аз тавсия ба забономӯзон сар мекунем. Аз тавсия ба забономӯзон, якум тавсияи ма, ами мегӯям, 3 соли инста муаллимӣ, баъд бо 3 соли дига бо дар мактаб универ муаллимӣ. Ҳаме ки пешаи сар кардан бояд як мақсади муайян бигзаронад, ки англисӣ мада чиш дар кор, англисиро ма барои чӣ мехоҳам. Барое ки аксарият сар мекунанд, хай, ама англисӣ як ёд бигирем. Вақте ки англисӣ намедонем, 100 соҳа дорам, намедонам, барои корот меомӯзиш, барои донишгоҳ меомӯзиш, барои память бақувват шудан меомӯзиш. Мисол, як мақсади муайян монанд, ки ма дар англисӣ ки ҷош дар кор, чиш дар кор, барои чӣ, и тезтар мешавад омӯхтанаш. Як мақсади муайян доштан. Бигем, просто так англисӣ бихонам, ҳеҷ ҷо намерай. 100 сол ёд намегирӣ, хеле ёд намегирӣ. Тавсия ба волидони забономӯз? Ба волидони забономӯз ҳаме ки ҳатман, ҳатман шароит фароҳам биёранд барои бачаҳошон омӯхтан. Барое ки ман доим мегӯм бачаҳода: 10 сол пеш агар кадоме ки англисиро медонист, метавонистанд назаршон, о, англисиро медонад, хеле гарини зурай. Ҳози агар англисиро бидонӣ, хай, ҳо, англисиро медонад, надонӣ, мегӯяд ки намедониста англисиро. Яки ҳози агар 10 сол баъд, як 5 сол пас англисиро надорӣ, айб мешавад. Ҳози ки ҷое ки кор талаб мекунанд, англисиро бидонӣ агар, корда мегиранд, надонӣ агар, 10 сол таҷриба дорӣ, як бача як сол таҷриба дорад, англисӣ намедонад, ӯро мегиранд. Дасти кор. 5 сол пас агар англисӣ надонӣ, айб мешавад. Англисӣ уже номер як буд, ҳозир бо ай ҳама дар забони дар тамоми соҳа шудисай. На танҳо дар аптека, ӯзи медонӣ, даже англисиро медонӣ, аптек ба дору ба чи дахл дорад? Мегӯ, ҳуҷура ҳама ҳамин номоям дору ба англисӣ, надониш намефаҳмиш. Дуруст, шароит муҳайё кунанд. Шароит муҳайё кунанд, муаллим биёванд, марказ биёванд, ки дарс хонанд. Тавсия ба умуман ҷавонон? Умуман ҷавонон. Тавсияи ман ба умуман ҷавонон ҳамчун муаллим ҳамин ки забони хориҷиро биомӯзам, асосан англисиро, барое ки ҳозир, бигем, рафтуомад ба дигар давлатҳо бисёр шудисай ва англисӣ агар мо надонем, камтар мода мушкилтар мешавад, камтар не, хуб мушкил мешавад дигар ҷоҳо хати кор кардан. Асосан агар ҳози бигем, вай ҳамада соҳае ки тез рушд кардаи, соҳаи айти, агар ҳами айтиро бигирем, дар айтиам англисӣ дар кор мешавад ва бе англисӣ дар айти беҳад мушкил мешавад, барое ки ҳамаи кодгузорӣ, ҳама чизе ки менависанд, мисол, амо айтишка англисӣ хати менависанд. Мо, бигем, мактабҳои барномасозӣ хати кор мекунем, медонем. Ва мегӯянд, ки кадоме ки англисиро медонад, дар 3 моҳ, дар 6 моҳ метавонад уже ба як сатҳи муайян бирасад. Барои ҳамо англисӣ омӯхтан бениҳоят зарур дар ҳозир. Забон биомӯзанд, хитоия, туркия, англисия фарқ надорад, но асосан англисӣ бо бисёртар дар кор мешавад, хубтар дар кор мешавад. Саломат бошед. Саломат бошед.